Бисёриҳо шуморо ҳамчун актёр фикр карданд. Ман доктор, мо ҳаракат кардем, ки айда бо болотар шакнем. Дар ҳақиқатан якем филм нағз баромадагӣ буд, барое ки ман дар оҷо нақш бозидагӣ будам, барои ҳамин зебдиҳандаи ана ҳамун саҳна ман будам дар ҳамун кино. Чаро махсус «Садои умедро» интихоб кардаед? Буд ҳолате, ки шуморо дар тарс ва шок афтода бошад? Гуфтан соз намешавад, беҳуда вақт сарф накун. Танҳо шумо як сабаб мешавед. Вақте падарам 2,5 сол дар ҷуга хоб буд, ҳисоби ҳамин сутунра миёнам 2,5 сол ман тамоми ҷора гаштам, ҳатто дардча неёфтам, аниқ накардам, дардаш чия. Ман як гов ба як мақсад гусала дар хона доштам, дар хона дига чи набуд, ҳавора фурӯхтуму коркунӣ омадам, не, кор карда наметавонам. Ту сум надодеси, маблағ кам додеси. Салом арз мекунем ба ҳар яке шумо, тамошобинон ва мухлисони сомонаи «Садои умед». Барномаи «Ситораи роҳ» аст бо доктор Бахтиёр. Шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи «Ситораи роҳ». Раҳмат, ташаккур. Салому алайкум ба кулли мардуме, ки моро тамошо дорад, ба кулли мардуме, ки дастгирӣ мекунад «Садои умеда». Ман доктор Бахтиёр, мутахассис сутумора, костоправ, мануалӣ. Акай Бахтиёр, филми «Мӯъҷиза» бо сарпарастии шумо ва бо коргардони «Садои умед» баромад. Дар он ҷо шумо нақш бозидед. Бисёриҳо шуморо ҳамчун актёр фикр карданд. Шумо дар ин суханҳо чӣ гуфтанӣ доред? Апай Фарноз, дар ин суханҳо чӣ гуфтаниам? Дар ин суханҳо, ки ҳақиқати корш, ман дар асл актёр, блогер нестам. Ман доктор, ҳаме кори хидма дар ин филм нишон додам, ки мо ҳамхе мутахассис, ҳамхе кор мекунем, ҳар рӯз ҳамхели мӯъҷизаода рӯбарӯ мехӯрем. Бале, дуруст, «Садои умед», мо мақсад «Садои умед» коргардони мо буд. Акай Бахтиёр, шумо боз дар кадом филм сарпараст шудан мехоҳед? Бале, филмҳои бисёр ҳастанд ай тарафи мо, ки ҳар рӯз ихале беморҳо мебиёянд, бовар ки историяшон мегӯянд ку мо ҳаракат кардем, ки ба ҳамин Умедҷон, «Садои умед» ҳаракат кардем, ки нақша кашидесем, ният дорем, ки бо ай ин филме, ки мо мӯъҷиза баровардем, айда бо болотар шакнем. Бале, дар ҳақиқатан якем филм нағз баромадагӣ буд. Медонед барои чӣ? Барое ки ман дар оҷо нақш бозидам. Бале, як чиз дигарам мегӯм, ки шумо ай ҳама роли, ки ай ҳама вазминтара шумо бухтагӣ инҷа. Аз удаш баромадам ё не? Бале, албатта, баровардем, бале. Паём мегӯм, ки ана ҳамун зебдиҳандаи ана ҳамун саҳна ман будам дар ҳамун кино. Ташаккури зиёд. Саволи дигар, шӯхӣ мекунем, бигзор мардум баҳо диҳанд. Саволи дигар: барои чӣ шумо дар филмҳо сарпарастӣ карда истодаед ва чаро махсус «Садои умедро» интихоб кардаед барои сценария ва коргардонӣ? Барое ки Умедҷона мо пештар мешинохтем, пештар мешинохтем, бисёр инсони хуба. Вақте сухан мекунад, ҳамо мухлисаш оҷе меҳр мекунад, бале, меҳр мекунад. Ман бисёр комментариёша мехондум, бисёр мухлисои меҳрубон дорад, ки чӣ қадр нисбаташ меҳрубонӣ мекунад. Бале, ман ин каса қабул кардам, интихоб кардам, ки мухлисои меҳрубон дорад, боварӣ доштам, ки дастгирӣ мекунад. Бале, дар ҳақиқатан мегӯянд, ки мухлис агар зиёд набошад, муҳим нест, лекин мухлисе, ки қадрат мекунаду боварат дорад, муҳим он аст. Мухлисе, ки пайравият кунаду боварат дошта бошад ва меҳрубон бошад, дар ана ҳамин қадр кунад ҳунару истеъдодатро. Саволи дигар: шумо ҳар рӯз бо ҳар гуна беморҳо рӯбарӯ мешавед. Буд ҳолате, ки шуморо дар тарс ва шок афтода бошад? Бале, хеле беморҳо ҳастанд. Ана ҳаст, ки беморе, ки мебиёнд, мақсад яхе мегирем, ки тамоми ҷоро гаштагиан, касали ҳамин сутунмуҳра, ҳолате ки перелом шудагӣ, шикастагӣ. Ин яке рости гап, дар инҷа мегирем, бегуна набуд, бачаи амакмон буд. Ҳолати ӯра тамоми ҷо бурданаш, тавбат гуфта намешавад, ноумедиш кардам. Ман такя ба Худо кардам, ай Худо талаб кардаму ҳамура тавбат кардам. Ба хости Худо ҳамон одам вообще на шишта метунист, на хеста метунист, шиштаним хеле озод наметунист, фақат ба пишт буд. 4 сол, 4 сол ба ҳамин наздикӣ ба хости Худо ӯра мо Ба хаданок ҳам боша ба по хезондем, метавона ба ҳазор бишина, хеле хуб шид. Аввал вақте ки бемор қати ман ҳам кор мекардам, ҳам тарс доштум, ҳам дар шок. Сабаб ин буд, ки тамоми мутахассисо уҷа ноумед карданд, гуфтанд соз намешавад, беҳуда вақт сарф накун. Ман неке умедам ай Парвардигор, ай Худо канда накардам, ман ба умед будам. Ташаккури зиёд. Медонед, акай Бахтиёр, муҳимаш дар чи аст? Мо ана ҳамин ҳамаи он беморҳо аввалан ба Худованд такя кардаанд ва танҳо шумо як сабаб мешавед барои ана ҳамон нафароне, ки меоянду ба шумо умед мебанданд. Аввал аз Худованд умед мекунанд ва сабабгораш шумо ҳастед, ки метавонед зиндагии мардумро ана ҳамон ба дубора ба зиндагӣ дилгарм созеду умед диҳед, ки зиндагӣ кунанд. Саволи дигар: агар мухлисони «Садои умед» ба назди шумо ба табобат биёянд, шумо ба онҳо скидка, яъне тахфиф мекунед? Бале, бале, мекунем, ай дастам омадагиро мекунем ай номи «Садои умед». Мақсад барои чӣ мо ай номи «Садои умед» мо ёрдам мерасонем? Барое ки ӯо мухлисое ҳастанд, ки меҳрубонанд, дастгирӣ мекунанд. Аз ҳама дарди калонтарине, ки аз ин роҳ гузаштаед, чӣ буд ва чӣ дарс гирифтед? Ана дар ҳаёт, рости гап, дар ҳаёт чизи худам гузаштагӣ, ҳаёти худам гузаштагӣ, ман пеш мақсад и кора мо дигар корум буд, хайр, тиҷорат, Россияда, Москвада, ғарибида. Ҳолати мо рӯпаро хӯрдем дар ҳаётум, саргузаштам гузаштак. Вақте падарам 2,5 сол дар ҷуга хоб буд, айсоби ҳамин сутунра, миёнам хеле пура мушкилиё дошт. 2,5 сол ман тамоми ҷора гаштам, ҳатто дардча неёфтам, аниқ накардам дардаш чия, сабабаш чия, ки масалан даст пош кор намекунад. Устодам апай Гулнора хитоия, ки дар Тоҷикистон хеле шид кор кеса, ҳамон ҳолата пеш ҳамо рафта, масалан ҳамон дардча ёфт. Ҳамо ҳамин беморӣ, ҳамин чӣ хеле ки ман тавбат кесам, ба ҳамин хел тавбат кард. Ман ҳамин касда меҳр кардам, ҳамин касда меҳр кардам, ки роҳи дуруст будааст, ки ман ҳамин роҳа бояд ҳамин кора биқапам, мардуми худмона, мардуми тоҷик худмона, масалан каме боша дасти кӯмак. Даст кӯмак кунам. Беҳтарин. Шумо дар кадом лаҳзаи фаъолиятатон ҳис кардед, ки роҳи дурустро интихоб кардаед? Ҳамон ҳолате ки мо дар Москва кор мекунем, пеши бозори Садовод, бисёри мардум медонанд мора, дар ҳамон ҷа ҳолати кор мекунем. Як рӯз як бародари муҳоҷир омад пеши мо, бисёр зиқ буд, асабонӣ буд. Вақте моро ӯра тавбат мекардем, баъд саволаш додам, ки сабаб чӣ буд, ки шумо зиқен? Савол гу: ман як 10 рӯз шид ай ватан омадам. Пеш омадан, гу, ман сум надоштам, ки билет бигирам, раҳпулӣ кунам, биём. Ман як гов ба як мақсад гусала дар хона доштам, гов доштам, ҳавора, гу, фурӯхтуму дар хона дига чи набуд, ҳавора фурӯхтуму билет гирифтам, омадам. Дар мобайни 10 рӯз ман дига омадам, коркунӣ омадам, не ки кор карда наметавонам. Ба хости Худо ҳамонро мо тавбат кардем, нағз шид. Баъди чанд қапас омад, бисёр миннатдорӣ хича расон. Ҳамҷа ҳис мекунӣ, ки дастат ба муҳоҷиро мерасад, дастат ба ғарибо мерасад, дастат ба як одамое, ки бешароитанд, дастат мерасад. Ӯ ҳолата ҳиссиёти хирсандӣ, ҳиссиёти як чи дар дила ҷо мешавад. Ташаккури зиёд, беҳтарин. Чӣ гуна боварӣ ҳосил мекунад, ки мундариҷаи шумо ба ҳеҷ кас зарар намерасонад? Ана, Фараноз, рости гап, шумо навори моро дидаед, ки қариб 500 зиёд дар шабакаи худам навор дорум. Мо хеле шид дами соҳа кор кардисем. Якум дараҷае аст, ки бояд ай худат боварӣ дошта бошӣ, ай худат боварӣ дошта бошӣ, ҳамин роҳ даравӣ, ҳамин роҳ дар боварӣ дошта бошӣ, ягон чӣ намешавад. Агар камта тарс дошта бошӣ, хита гум мекунӣ. Вақти тавбада гум мекунӣ, каналҳои нерви тори муҳ ва раймуҳ да борик рафтагия, агар якча хато кунӣ, шояд залал расонад. Ана барои ҳамо мо ҳаракат ҳаматарафаша дидагием, боварӣ кардагием, айхид кардагием, ки бояд мо чӣ хел каналҳоро ҳуй кунем, чӣ хел каналҳои сутунмураро мо ҳуй кунем, кушода кунем, ки ғизо рава бадани беморда. Бале, дуруст, ташаккур. Агар аудиторияи шумо аз рафтори шумо ноумед шавад, чӣ гуна вокуниш мекунед? Худоро шукр, то ин вақта ноумед нашидиям, ҳаракат мекунем, ки ноумед нашаванд. Бале, чӣ тавр бо мавзӯъҳои ҳассос кор мекунед, то ҳиссиёти мардумро эҳтиром кунед? Албатта, сухани хуб. Табиб бояд аввалаш сухани хуб дошта бошад. Табибе ки сухани хуб надошта боша, бемор якҷо шифо меёбад. Вақте бемор мебиёд, ӯ худаш монда шудагия, асабош хароб шудагия, ӯ минтоҷ як сухани хуба. Вақте пеши наздат бия, ба бигӯй киш ки ана ту соз намеша, ту дер кардӣ, ту сум надодеси, маблағ кам додеси, вақте ӯ бемор ноумед шид, тавбат намебиёвад. Мо аввал ба сухани хуб мо ӯро тавбат кунем. Беҳтарин. Медонед, ман як савол аз худам мехоҳам барои шумо бидиҳам. Мегӯянд, ки табиб ба монанди шумо, доктор, мо мардум ана ҳамин умед дорем ба шумо, аввалан ба Худованд, баъд ба шумо, ки ана ҳамин зиндагии мо, ҳаёти мо дар дасти шумо аст барои тавобат ёфтан. Медонед, ки ҳар як дарде ки Худованд дод, сабабгорашро табиб мекунад, ки то шифояшро биёбад. Шумо ҳамчун доктор ба тамоми беморон, ба тамоми дигар докторон чӣ гуфтаниҳо доред, чӣ фикру ақида доред, ки пешниҳод намояд? Ака, рости гап, ман чӣ гуфтанем ба дигар табибон? Ака, якум хоҳиши ман, ки ҳеҷ вақт беморро ноумед накунам. Бисёр беморон назди мо мебиёнд, ноумед шидагиянд. Мегӯянд, мо фалон ҷо рафтем, иқа тавобат кардем, мо сиҳат нашидем. Масалан, мегӯянд, ки шумо бемории шумо шифо намебиёяд, ё ки беморишуна беморие ки масалан, касале ки вазбин доранд, сразу даруш гап мезананд, ки шумо анам хеле беморен, шумо хеле. Ман хоҳиш менамам, ки ҳеҷ наган, ин кора накунанд. Бемора вақте ки ҳамин сухани камтар сахт рафт, ӯ бемораш зиёд мешавад чанд баробар. Мо бемора бояд сухани хуб қатъи табобатш кунем. Агар ай дастмон намебия, мо мегӯем, ки табиби шумо да фалон ҷа, табиб фалон табибда муроҷиат кунед, ё асабшинос, неврохирург, невропатолог, масалан, ёда муроҷиат кунем. Ай дастм намебия, ҳамхе пешниҳод кунану сухани бад наган да бемор. Бисёр беморо ки мебиёнд, ҳамаш ҳисоби асаба, ҳамаш ҳисоби асаба. Ӯ минтоҷи як сухани хуб аст, ки сухани хуб зан, масалан, нағз мешавад, бигӯ, тамом, ӯ нағз мешавад. Нағз мешавад, бигӯ, тамом. Агар бигӯ, ки нағз намешавад, ӯ бемор чанд маротиба бемориш зиёд мешавад, дардаш зиёд мешавад. Ташаккури зиёд, беҳтарин фикру ақида пешниҳод кардед, беҳтарин суҳбат буд. Пеш аз хайрхуш кардан, акай Бахтиёр, ман мехоҳам, ки имрӯз зодрӯзи шумо аст, шуморо табрик карда бошам. Худо кунад, ки дар ин ҷодае, ки интихоб кардаен, бозам муваффақиятро ба даст биёред. Умри дарозу саломатӣ бардавомро барои шумо хоҳон ҳастам. Раҳмат, ташаккур. Дар охир гуфтанем, ки и Умедҷон чизеро медониста, ки чанд рӯз шид, ҳамин навора бояд интервю сабт мекарданд. Ин чизеро ки дард кард, фаҳмид, ки мо сюрприз шавад. Чӣ хеле дар рӯзи зодрӯзи мо овардак пеши Фарҳноз ки мана саволбор накуна. Хай, ба ҳаматон узр зиёд. Бале, саволои шумо, ма саволое ки Фарҳноз дод, ҷавоб дода натониста бошам, ягонҷо хатогӣ боша, ҳаматон бахшиш зиёд мепурсам, ки ма дар асл на актёрум, на блогер, ки масалан, дар инҷа хидмат идора кунам. Дар охир гуфтанам, ки як чиро фаромӯш накунем, Фарҳноз. Мо ду точкае ки ҷои корхона кушодагем, бо шогирдон, шогирдои хуб, мутахассиси хуб тайёр кардагем. Дар шаҳри Ваҳдат беморхонаи Шавкат, дар шаҳри Душанбе Мадади Акбар. Метавонед, ки номерое ки дар ин навора, муроҷиат кунанд. Иншоалло, мо дар хизмати мардуми тоҷикем. Ин буд як суҳбати хотирмон бо доктор Бахтиёр. То барномаҳои дигар, хайр.